تاریخی ملت تاجیکستان با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری اما روزا با زبان‌های گوناگون دنیا تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارت دولت پیشروند تشبسکار و فتح و نصرت فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و اجتماعی فروغ معرفت راهنمای ما تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум нанагони азиз. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар шароити то рафт шиддат гирифтани равандҳои марбут ба сиёсати ҷуғрофӣ ва тағйирёбии иқлим ки бо суръат ҷараён дорад, дигаргуниҳои табиӣ аз ҷумла гармшавӣ бо суръат мушоҳида мешавад. аз рӯи хушсолӣ дар соҳаи кишоварзӣ аксар кишварҳои ҷаҳон мушкилотро ба бор оварда боиси азияти мардум гардидааст. ин аст ки тағйирёбии иқлим дар кураи замин зарурати таҳқиқотҳои нави илмӣ ва мутобиқсозиро тақозо менамояд. роҳҳои мутобиқат ба дигаргуниҳои табиӣ ҷорӣ намудани таҷрибаи инноватсионӣ дониста мешавад. фахриддини муҳаммадюсуф гузориш медиҳад. дигаргуниҳои табиӣ, хушксолӣ, лапишҳои иқтисодӣ ва болоравии арзиши маводи озуқа дар замони навин дар аксар кишварҳои ҷаҳон чун мушкилоти ҷиддӣ пазируфта шуда, камбуди ғизо ва оқибатҳои ногувори он андешидани тадбирҳои бетаъхирро тақозо мекунад. бо дар назардошти дигаргуниҳои иқлимӣ ва ҳифзи табиат, имрӯз олимон ба таҳқиқу озмоишҳои нав мепардозанд. ҳамин тариқ бо мақсади устуворӣ ва мутобиқ намудани организмҳои зинда ба дигаргуниҳои табиӣ, хоса пешгирии таъсири хушксолӣ ба соҳаи кишоварзӣ, роҳандозии таҷрибаи нав самаровар баҳогузорӣ мегардад. ҳушдор ва таклифи пешбурди амалҳо баҳри коҳиш додани таъсири манфии дигаргуниҳои табиӣ, хоса хушксолӣ ба соҳаи кишоварзӣ дар умум ба инсоният аз ҷониби Тоҷикистон, аз ҷумла Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадафҳои рушд дар сатҳи ҷаҳон муаррифӣ шуда, нақшаҳои мукаммал роҳандозӣ мегарданд, ки ҳамонон ҳамгироии муштаракро тақозо мекунад. агар мо масъалаи амнияти иқтисодӣ, амнияти озиқоварии кишвари худамон аҳамияти таваҷҷӯҳ надиҳем, вобастаи иқтисоди берунӣ шудан ин хеле таҳдид аст. акнун имрӯз сабабҳои болоравии нарха коршиносон, иқтисоддонҳо ҳар гуна баҳо медиҳанд. бо омилҳои демографӣ, бо ойрҳои гармшавии табиат, бо шикаста шудани занҷираҳо дар доираи муносибатҳои байналмилалӣ ва ғайра ва ғайра. аммо ба назари мо яке аз омили муҳиме ки ба ин рӯз, яъне ки ба як динамики болоравии нарх мушоҳида мешавад, ба назари ман ин омили ниҳодӣ ё ки бо забони агар илмӣ гӯем омили институтсионерӣ аст. бо такя ба ҳадафҳои рушд дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай консепсияҳои амал дар тамоми самтҳо рӯи кор гирифта шуда самар медиҳад. дар шароити тораф мураккаб гардидани вазъи иқтисодӣ дар ҷаҳон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ояндабинӣ пайваста андешидани тадбирҳои муассир чун истифодаи мақсадноки захираҳои табиӣ, манбаъҳои обӣ, рӯй овардан ба самаранокии истифодаи заминро дар кишвар ҳидоят менамоянд, ки натиҷа ба бор меорад. бо такя ба ҳидоятҳои раҳнамунсоз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри истифодаи оқилонаи замин ва таъмини фаровонии сабати истеъмолӣ нақшаҳои мушаххас татбиқ шуда некӯаҳволӣ таъмин карда мешавад. масалан, дар натиҷаи истифодаи оқилонаи замин ва гирифтани 2-3 ва зиёда ҳосил, нишондиҳандаҳои макроиқтисодии хоса маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ рӯ ба афзоиш ниҳода рушди босуботи иқтисодӣ ба қайд гирифта мешавад.
имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон бо такя ба имконоти табиӣ яъне соҳаи кишоварзӣ рушд бахшида шуда хоҷагидорон бо ҷорӣ намудани таҷрибаи муосири соҳавӣ дастовардҳои истеҳсолиро афзун мегардонанд. истифодаи мақсадноки замин бо такя ба таҷрибаи муосир, нақшабандии дуруст ва ҳадафҳо дар роҳи таъмини талаботи бозор имрӯз дар шаҳру ноҳияҳо бо дастовардҳо ба қайд гирифта шуда хоҷагидорон дар баробари қонеъсозии талаботи дохилӣ ҳамзамон маҳсулоти хушсифати кишоварзиро ба содирот менигаронанд. роҳи асосии эмин мондан аз ин таъсирҳои манфӣ албатта ин зиёд кардани истеҳсолоти дохилӣ аст ва солҳои охир бо таваҷҷӯҳ ба он ки саноаткунонӣ ҳадафи чорумин рушди миллӣ аст дар баробари тавсеяи шабакаи инфраструктураи роҳу нақлиёт, таъмини амнияти озуқаворӣ, ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ, чораҳое ки дар заминаи ҳамин ҳадафҳо андешида шуда як андоза вобастагии иқтисодиёти миллии ҷумҳурии тоҷикистонро аз таъсири омилҳои беруна эмин нигаҳ медоранд, зеро мо мебинем ки солҳои охир бо зиёд шудани ҳаҷми истеҳсолоти ватанӣ вақте вобастагии бозори дохилӣ аз бозори байналмилалӣ аз он ҷумла аз воридот кам мешавад, сатҳи нархҳо дар сатҳи мӯътадил боқӣ мемонанд. фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар мамлакат ки дар заминаи ҳидоятҳо баҳри истифодаи мақсадноки замин ва ҳадафҳои рушд таъмин мегардад, муваффақияти кишоварзон ва аҳли заҳмати мардуми шарафманд аст ки нек баҳогузорӣ мешавад. имрӯз фаровонии маҳсулот дар мамлакат таъмин будам дастрасии аҳолӣ ба молу маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ аз ҷумла сабзавоту анвои гуногун ва маҳсулоти ниёзи аввал бо нархи дастрас сурат мегирад. боло бурдани неку аҳолии мардум, фаровонии дастурхони ҳар як хонадон, ҳидоят ва роҳнамоиҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аст ки бо такя ба он дар дилхоҳ шароит натиҷаҳо назаррас хоҳад буд. кишоварзони шаҳри душанбе бо назардошти таҷрибаи андохта ва бо истифода аз оби фаровону хоки ҳосилхез дурнамои кишти такрориро наздик ба 90% иҷро намуданд. аз ҳисоби ҳосили кишти асосӣ бошад бозорҳо бо маҳсулоти кишоварзӣ ғанӣ гардидааст. аҳлиддини шаҳобиддин ва Далер Раҷабов шаҳри бештар медиҳанд. масоҳати умумии заминҳои таъиноти кишоварзӣ дар шаҳри Душанбе 2276 гектарро ташкил медиҳад. баъд аз пурра ҷамъоварӣ намудани кишти зироати барвақтӣ, кишоварзон бояд мувофиқи дурнамо дар масоҳати 1000 гектар кишти такрорӣ гузаронанд. феълан масоҳати заминҳое ки дар он кишти такрорӣ гузаронидаанд наздик ба 900 гектар ва 90% нақшаро ташкил медиҳад. бартарӣ ба кишти ғалладонагӣ, лӯбиёву сабзавот ва полезӣ равона карда шудааст ки аз ин ҳисоб захираи тирамоҳу зимистона таъмин карда мешавад. кишоварзон ва сокинони шаҳри Душанбе бо мақсади саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ҷиҳати истифодаи самараноки замин ва рӯёнидани 2-3 ҳосил аз он тадбирҳои муассир меандешанд. заминҳое ки аз кишти асосӣ холӣ шудааст, кишти такрорӣ, кишти карами барвақтӣ, кишти лаблабӯи ошӣ, кишти турбу шалғам гузаронида истем. доир ба оқилона самаранок истифода барии замин, гирифтани 2-3 ҳосил дар таи сол, тадбирҳо андешида маданияти заминдориро беҳтару хубтар ба роҳ монем. мо имрӯзҳо аз гуфтаҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба соҳаи кишоварзӣ рӯҳ илҳом тоза гирифта, имрӯзҳо кӯшишу ғайрат, доноӣ ва тавонои хешро баҳри он сарф карда истодем ки аз замину об оқилона самаранок истифода бурда нисбати солҳои пешин, нисбати соли қаблӣ бештар маҳсулоти гуногуни соҳаи кишоварзӣ истеҳсол намоем ва заряам бошад дар таъмини амнияти озуқавории кишвар ҳиссагузор бошем. бо мақсади таъмини аҳолии шаҳри Душанбе бо сабзавоти тару тоза кишоварзон то ин давра 1959 тонна сабзавот истеҳсол намуданд. тибқи маълумотҳо танҳо дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе 14 гектар гармхона фаъолият мекунад ки гармхонаҳои мавҷуда мутобиқ ба замони муосир бунёд гардида усули обмонӣ ба таври қатрагӣ ба роҳ монда шудааст ки ин ба истифодаи сарфакоронаи захираи об аҳамияти калон дорад. танҳо дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе дар масоҳати 420 гектар замин кишти такрорӣ ба нақша гирифта шудааст ки то ин давра 95% иҷро гардидааст. бо ҳамин монанд дар дигар ноҳияҳои шаҳри Душанбе кишти такрорӣ ва масоҳати гармхонаҳо васеъ карда мешаванд. мо кишти такрориро идома дода мувофиқи дурнамо 420 гектар 400 гектар то ин ҷониб то имрӯз мо иҷро намудем. аз он ҷумла дар заминҳои кишти такрорӣ ҷувори мака шолиб мо коридем. мо кишоварзони ноҳияи фирдавсӣ иқдом гирифтагием ки аз як замин 3-4 ҳосил гирифта дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми худро
гузорем. истифодаи мақсадноки замин ба кишоварзони ноҳияи синои шаҳри душанбе имкон додааст ки бо роҳи ҳарчи бештар истеҳсол намудани маҳсулоти кишоварзӣ бозорҳои дохилиро бо маҳсулоти худӣ таъмин намоянд. 30-40 сол шуд ман кишоварзам, 5.5 гектар замин дорам ва 4.5 та пахта дорам. Як човуқ карда ки сафолак нашав, ҳамин пахтаро ба ҳамин дараҷа кардам. Трактор техника доровардам, дору додам. човуқ кардем, меҳнат кардем, ин кардам ози. Раҳмат ба ҳамун асосгузори сулҳ ва ваҳдат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки мо занҳоро дастгирӣ карданд. кишоварзони заҳматписанду меҳнатдӯсти шаҳри душанбе кӯшиш ба харҷ дода истодаанд ки тамоми дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро дар самти истифодаи босамари замин иҷро намуда дар баробари фаровонии дастурхони худ маҳсулоти зиёдатиро ба бозор бароварда қановати бозори истеъмолиро бо анвои гуногун таъмин созанд. дар шаҳри Хорух ба рушди соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. дар баробари хоҷагиҳои деҳқонӣ имрӯз сокинон масъулияти баланд ҳис намуда қитъаи ба зиммаашон бударо самаранок истифода менамоянд. Толибшоҳ Насратшоев сокини шаҳри Хорух аз ҷумлаи чунин шахсиятҳоест ки замину заминдорӣ шуғли доимияш аст. Моҳираи Тоҳир гузориш медиҳад. дар шароити афзояндаи авволӣ ва маҳдудияти захираҳои замин истифодаи самараноки замини назди ҳавлигӣ дар шаҳри Хорух аҳамияти бештар пайдо мекунад. имрӯзҳо бисёре аз сокинон қитъаи назди ҳавлигии худро барои таъмини худ бо маҳсулоти хӯроквории тару тоза ва беҳбудии шароити зист истифода мебаранд. хоҷагидор Толибшоҳ Насратшоев сокини шаҳри Хорух замини назди ҳавлигиро самаранок истифода бурда ба кишти сабзавот аз қабили бодирингу помидор, кабудӣ, картошкаву пиёз, булғориву тарбуз машғул мебошад. ҷаҳди иҷро намудани дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъри сарфакорона оқилона истифода бурдани ҳар ваҷаб замин имрӯз сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон самаранок ва сарфакорона истифода бурда истоданд. хушбахтона сокинони шаҳри Хорух заминҳои назди авлигии худро яъне барои парвариши сабзавот хуб барогузошта истоданд. моҳҳои август бо ният дорем бодиринг дубора кишт кунем ҳамчун таҷрибавӣ. ба ғайр аз бодиринг бо дар инҷо помидор ва кабуди кишт мекунем. ба гуфти хоҷагидор ҳамасола замини худ ҳосили фаровон ба даст оварда хоҷагии худро бо сабзавоти барвақтию тирамоҳӣ таъмин мекунад. рӯёндани ҳосили дилхоҳ аз мусоидии боду ҳаво вобастагии зич дорад. Толибшоҳ Насратшоев дар баробари бо муваффақият парвариш намудани зироатҳои полезӣ беш аз 8 сол аст ки аз ҳисоби маҳсулоти тарбуз ҳосили дилхоҳро ба даст мебиёрад. вай таҷрибаи мамолики хориҷиро дар самти парвариши тарбуз истифода бурда имрӯзҳо самараи хубро ба даст овард. аз ҳисоби зироаткорию полескорӣ хоҷагидор ҳам даромади соф ба даст оварда 4 фасли сол ба сабзавоту меваҷоти тару тоза дастрасӣ дорад. ба ғайр аз тарбуз бо ба гулпарвариам шавқ дорам. асосан ба ғайр аз гулҳои хонагӣ лимонпарварӣ мекунам. лимонро худам пайванд мекунам. бо соли дуюм аст ман дар инам дар шароити хона парвариш меёбам. мавриди таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор гирифтани соҳаи кишоварзӣ ба пешравии амнияти озуқаворӣ мусоидат намуда ҳар як фарди меҳнатдӯсту повиҷдон мехоҳад пешаи кишоварзиро фаъолияти худ қарор дода самараи дилхоҳро ба даст оварад. ин гуфтаҳо имрӯз дар фаъолияти Толибшоҳ хуб мушоҳида гардида итминон меравад ки сафи чунин шахсони заҳматкашу заминдӯст сол ба сол зиёд хоҳад гардид. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, шаҳри Хорух, ахбор. таъмини талаботи оила бо маводи ғизоӣ, захираи маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ барои давраи тирамоҳу зимистон ва фаровонии бозор бо истифода аз қитъаҳои назди ҳавлигӣ имконпазир буда, ин раванд барои таъмини амнияти озуқавории мамлакат мусоидат мекунад. ҳамин мавзӯъро ҳамкорамон аз ноҳияи Ёвон шарҳ медиҳанд. бо назардошти он ки истифодаи мақсадноки замин яке аз омилҳои асосии рушди устувор ва зиндагии босаодат ба шумор меравад, сокинони ноҳияи Ёвон дар ин самт таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд.
کشاورزان با استفاده از شرایط مساعد به مانند زمین‌های کارم حاصلخیز، آب پالزی، نورهای فراوان آفتاب و دیگر عنصرهای ضروری طبیعی از یک قطعه زمین در یک سال تا 3 مرتبه حاصل دلخواه زراعتی گوناگون را به دست می‌آورند. امروزها در همه جماعت شهرک و دهات ناحیه روند جمع‌آوری حاصل رسیده، انجام کارهای اگرتکنیکی زراعت پرورش‌شونده و گذرانیدن کشت تکراری در قطعه‌های از حاصل خالی گشته جریان دارد. به نظر کارشناسان استفاده مقصدناک زمین نه تنها به بهتر شدن شرایط زندگی ساکنان و کاهش بیکاری مساعدت می‌کند، بلکه امکان می‌دهد که طبیعت حفظ شود، اراضی خاک بیابانشوی و افلاسشوی محیط سالم پیشگیری شود. از لحاظ دیگر زمین آباد و خوب استفاده شده امکانیت‌های زیاد اقتصادی را در سمت رشد صنعت و سیاحی نیز فراهم می‌آورد. قطعه‌های نزد حولگی منبع اساسی استحصال محصولات کشاورزی در سطح خانواده میباشد. از این لحاظ ساکنان ناحیه یاوان استفاده درست این قطعه‌ها را مرام همیشگی خود قرار دادند. به نظر آنها استفاده عاقلانه زمین‌های نزد حولگی به هر یک عائله امکانیت می‌دهد که مواد غذایی سالم و بی خطر به دست آورند، خراجات روزگار را کاهش دهند و علاوه به استعمال خانوادگی محصولات را به بازار پیشنهاد نموده درآمد علاوگی به دست بیارند. Картошку посадила, взяла 200 килограмм. После картошки посадила фасоль. Ну, сейчас уже начинаю. С огорода клубника у меня. Я закрыла 20 банок клубники. В огороде у меня зардолу. Я сок сделала, компот закрыла. Смородину закрыла 60 банок. Соленье сделала, вот зверобой. Потом шакаров сделала. Все с огорода. Ничего я не покупала. ساکنان بخصوص بانوان صاحب تجربه ناحیه یاوان توصیه می‌دهند که اگر هر یک خانواده در استحصال محصولات کشاورزی سهم گذارد، بازار با محصولات تر و تازه و دسترس تأمین می‌شود. این عمل بعضی کمبودی‌های موسمی را برطرف کرده نرخ را در بازار معتدل نگاه می‌دارد و واردات محصولات کشاورزی را کم می‌کند. با این خاطر محصولات استحصال شده در موسم بهار و تابستان باید برای تیرما و زمستان در شکل‌های گوناگون نگاه داشته شود، به مانند شور کردن، مربا و کنسرو، خشک کردن یا در یخدان‌ها نگاه داشتن و آماده سازی محصولات نیم تیار برای استفاده زمستانه. اسماعیل صاحب نظریان، مقصد اخبار. дар вилояти Соғ зироати гандуму ҷав, картошка ва сабзавоти барвақтӣ дар водиҳо ҷамъоварӣ гардид. ба мақсади таъмини фаровонии бозор бо маҳсулоти кишоварзӣ дар заминҳои аз ҳосил холӣ шуда такроран зироат киш карда мешавад. то имрӯз танҳо дар хоҷагиҳои кишоварзии вилоят дар масоҳати бештар аз 20 000 гектар такроран зироати гуногун киш карда шудааст. маълумоти бештар дар гузориши абдуваҳоби абдусаттор ва илёс бобоҷон. истифодаи самараноку оқилонаи замин омили муҳим дар самти таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, ҳолати феълии ҷомеаи ҷаҳонӣ тақозо мекунад ки деҳқонон раванди такрорistеҳсолкуниро тақвият бахшанд. бояд давоми сол аз заминҳои обӣ 2-3 ва зиёда аз он ҳосил ҷамъоварӣ карда шавад. бо таваҷҷӯҳ ба таъкидҳои доимии сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба истифодаи оқилонаи замин, деҳқонони вилояти Соғ такрористеҳсолкуниро ба роҳ монда аз ҳар қитъа 2-3 ва зиёда аз он ҳосил ҷамъоварӣ намуда дар фаровонии бозори дохилӣ саҳми назаррасу шоиста мегузоранд. мавриди зикр аст ки дар давоми моҳи июн ва оғози моҳи июл зироати ҷав ва гандум, инчунин картошка ва сабзавоти барвақтӣ пурра ҷамъоварӣ гардида дар заминҳои холӣ шуда кишти такрории зироат ба роҳ монда шуд. асоси кишти такрориро зироати мошулӯбиё, шолӣ, тарбуз, лаблабу, шалғам, сабзӣ, ҷувори макка, бодирингу помидор, карам ва хӯроки чорво ташкил дода, хоҷагидорон барои гирифтани ҳосили дилхоҳ, додани озуқа, обмонӣ ва коркарди заминро мутобиқи талабот ба роҳ мондаанд. то имрӯз танҳо дар хоҷагиҳои кишоварзии вилоят дар масоҳати 20188 гектар кишти такрории зироат гузаронида шуда, ин нишондиҳанда назар ба ҳамин давраи соли гузашта 354 гектар зиёд мебошад. ва айни замон кишт бо маром идома дорад.
ما در سال 2024 در مساحت 4 گکتار گندم کشت کرده بودیم. من گندم رو ماهی ایون جمع آوردیم با من کشتی تکراری من زمین رو مالکه سازیم. مساحت 4 گکتار سبزی میکاریم. در زمین‌های ما 2-3 مرتبه حاصل جمع آورده میشه. دهقان‌های ما ثمراناک زمین رو استفاده میبرن. مقصد تامین فراوانی بازار سهم گذاشتن در تطبیق هدف استراتژی دولت و حکومت مملکت تامین امنیت عضوخواری بوده. کشاورزان با استفاده امکانات و اقتدار موجوده نقشه دارند که امسال مساحت کشتی تکراری را در همه شکل‌های خوجگیداری به 40,000 گکتار رسانند. در ولایت سوخت جهت تامین فراوانی بازار در آینده نیز با وارد نمودن زمین‌های بیکارخوابیده به گردش کشاورزی روند کشت و پرورش زراعت تقویت بخشیده می‌شود و خوجگیداران در تامین بازار استعمالی با محصولات تر و تازه کشاورزی سهمی ارزنده می‌گذارند. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ولایت سوخت، اخبار. در ناحیه تیمورملک در 2 سال اخیر نزدیک 20 کیلومتر راههای ماشینگردی محلی تعمیر و منفش گردیدند که در این تدبیر سهم ساکنان و صاحبکاران نظر است ارزیابی می‌گردد. راه دهه دوستی جماعت دهات حسین آباد ناحیه که سالیانی زیاد تعمیر طلب بود از جانب صاحبکاران تعمیر منفش گردید. گزارش صلاح‌الدین نعمت در این خصوص. در دوره عملی‌سازی تدبیرها بخشیده به استقبال سزاوار جشن 35 سالگی استقلال دولتی و فراهم آوردن شرایط‌های مساعد کار و زندگی در مرکز و دهات ناحیه تیمورملک کارهای آبادانی و سازندگی با مرام ادامه دارد. با همین مقصد در جماعت دهات حسین آباد ناحیه با سهمگذاری صاحبکاران مسافه 3.5 کیلومتر راهی بین دهه‌های دوستی و دهات کانگورد که سالیان زیاد تعمیرطلب بود و برای رفت و آمد نقلیات به خصوص در فصل زمستان مانع‌ها ایجاد می‌کرد از نوسازی و منفرش کرده شد. در 2 مرحله کارهای ساختمانی در این راه رفته ایستاد. یکم باشد از جانب صاحبکار وطنی مسافه 1.5 کیلومتر راه منفرش کرده شد و مرحله دوم باشد از حساب صاحبکار وطنی اکبر غلامویچ راهی 1.5 کیلومتر دیگر تا به مرکز جماعت دهات حسین آباد راه منفرش کرده شد. این چنین کارهای سازندگی آبادانی در حدود جماعت بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان رفته ایستاده است. از آن جمله در حدود جماعت دهات حسین آباد ساختمان بینای 3 مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رفته ایستاده است که در عرفه انجامیابی قرار دارد. این چنین در حدود جماعت دهات حسین آباد کندن خط آب نوشاکی و نصب نمودن ترانسفورماتور و سیمچوب‌های برقی نیز رفته ایستاده است. ما مسئولین جماعت دهات حسین آباد کوشش به خرج میدیم که کارهای آبادانی را جانانگ نماییم. جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را سزاوار پیشواز گیریم. در کارهای ساختمانی تکنیکا و مکانیزم‌های معاصر راهسازی جلب گردیده متخصصان جهتی با صفت بلند و در مدت کوتاه به انجام رسانیدن راهی مذکور کوشش نموده ایستادند. در برابر متخصصان سوهای راهسازی همزمان ساکنان نیز به حشر برآمده در این تدبیر نیک سهم خود را گذاشتند. دهه دوستی یکی از کلانترین دهه در جماعت دهات حسین آباد ناحیه تیمورملک محسوب می‌یابد که در آن زیاده از 500 عائله زندگی می‌کنند. محض با شرافت استقلال دولتی در این دهه کهن بنیاد شرایط زندگی مرحله به مرحله خوبتر و بهتر گردیده ایستاده است. با از نوسازی گردیدن این راه و چراغانکنی کوچه‌ها ساکنان در همبستگی با مقامات دولتی انشاءات ضروری اجتماعی را بنیاد نموده اینفراستراکتور ضروری را در دهات تامین می‌نمایند. طبق اطلاع مسئولین در 2 سال اخیر در ناحیه تیمورملک نزدیک 20 کیلومتر راههای ماشینگردی محلی تعمیر و منفرش گردیدند که در این تدبیر سهم صاحبکاران نیز نظر است ارزیابی می‌گردد. صلاح‌الدین نعمت، ذوقی‌بک عبدالرحمن، ناحیه تیمورملک، اخبار. آمادگی به سال نو تحصیل در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه عبدالرحمن جامی با وسعت ادامه داشته تا به امروز داخل مؤسسه‌ها پرره از تعمیر خوش‌صفت برآورده شده است. شرح موضوع در گزارش سعیدشاه مرادعلی و اسکندر سعید. تعمیر جاری مؤسسه‌های تعلیمی در ناحیه عبدالرحمن جامی با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه، ساکنان و صاحبکاران و کمیته پدر و مادران با مرام ادامه داشته تا به امروز 80% کارهای تعمیری به انجام رسانیده شده است. در حدود ناحیه مجموعاً 64 مؤسسه تعلیمی و 7 کودکستان فعالیت می‌نماید که همساله از جانب مقامات محلی
برای بهتر نمودن صفت تعلیم و تربیه و تامین نورسایی جای نشست تدبیرهای مؤثر اندیشیده می شود. مؤسسه تحصیلات میان رقمی 4 عبدالرحمن جامی دارای 27 سیمخانه می باشد که چنان که شما حاضر می بینید همه سیمخانه ها از تعمیر برآورده شده است، فقط قسمی بیرونه با تعمیر نیاز دارد که تعمیر دوام داده ایستاده. با فرا رسیدن دوره تعطیل در تعلیمگاه‌های ناحیه تعمیر مؤسسه‌های تعلیمی آغاز گردیده توسط براه ماندن کارهای آبادانی کمبودی‌های جای داشته برطرف و برای آمادگی به سال نو خوانش صنفخانه‌ها رنگ و بار کرده می شود. این روند در همه مؤسسه‌ها با وسعت جریان گرفته تا امروز قسمت درونی بیناها پورا از تعمیری با صفت برآورده شده است. در برابر روند باثبات کارهای تعمیری همزمان با بنیاد صنفخانه‌های علاوگی در ناحیه توجه خاصه روانه گردیده برای فراهمسازی جای نشست 55 صنفخانه علاوگی در نزد 12 مؤسسه تعلیمی ساختمانش ادامه دارد. 48 صنفخانه تعلیم علاقه به پرگی تو روز 1 آگوست به استفاده داده می شود. باقی مونده در نظر است که تا 5 اکتبر به پرگی سپرده می شود. همچنین در نزد 20 مؤسسه تعلیمی مرکزهای بروقتی انکشاف کودک از حساب لایحه رشد نیروی انسانی علاقه به پرگی ساخته به استفاده شد که ما میتونیم که امروز تا 35% کودکانی که به تربیت مشغولند جلب نماییم. همچنین در نزد 4 مؤسسه تعلیمی مرکزهای انکشاف کودک ساختمانش ادامه دارد تا 1 سپتامبر ساخته و استفاده می شود. باید ذکر نمود که همساله بهر تعمیر جاری مؤسسه‌های تعلیمی در برابر بودجه محل سهم صاحبکاران و والدین خوانندگان نظررس می باشد. در مؤسسه تعلیمی رقم 11 ناحیه امروزها تعمیر صنفخانه‌های تعلیمی پورا به انجام رسانیده شده. بهر رنگ‌وبار قسمت بیرونی بنا آمادگی دیده می شود. در زمینه دستور و سپارش‌های پیشروی ملت جهت هرچی بیشتر فرا گرفتن نسل نورست با تعلیم و تربیت تا مکتبی در این مؤسسه مرکز انکشاف کودک تأسیس یافته کارهای زمینه‌گذاری با بنیاد کودکستانی نو آغاز گردیده است. در هر یک مؤسسه تعلیمی تعمیر جاری رفته ایستاده است. ما قسمت درونی مؤسسه رو من دیده ایستاده از تعمیر برآوردیم و قسمت بیرونی بنا رو باشد تا ماه آگوست از تعمیر میبریم. مؤسسه تعلیمی رقم 2 عبارت از 35 صنفخانه تعلیمی می باشد که با پورگی از تعمیر خوشصفت برآورده شده شرایط خوبی تعلیم و تربیت برای روند تحصیل خوانندگان به دوره نو خوانش فراهم آورده شده است. مجموعاً امروزها به خاطر مهیا نمودن امکانیت در سمت دانش اندوزی خوانندگان همه تدبیرهای ضروری اندیشیده شده برای استقبال سزاوار به دوره نو تحصیل آمادگی‌های جدی به راه مانده شده است. سعیدشاه مرادعلی، اسکندری سعید، ناحیه عبدالرحمن جامی، اخبار. дар пайравӣ аз сиёсати бунёдкорона ва маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри исфара ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва фароҳамсозии шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас иқдомҳои неку шоиста роҳандозӣ мегарданд. тафсилоти бештар дар гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Исфара бунёду барқарорсозии иншоот ва инфраструктури таъиноташон гуногун идома дорад. дар ин радиф соҳибкорони бо нангу ор ва мардуми заҳматкаши ҷамоати деҳотӣ ворух дар роҳи ободии диёр камар баста барои амалӣ намудани иқдомҳои созанда шабу рӯз дар талошанд. боиси хурсандист ки дар амалисозии нақшаи чорабиниҳо ва раванди ободкориҳо хоса соҳибкорони саховатпешаи деҳа саҳми назаррас мегузоранд. соҳибкорони эҳсонкору мардуми ободгари ворух ҷавобан ба ғамхориҳои рӯзафзуни роҳбарияти давлату ҳукумат корҳои созандагию ободониро дар муассисаҳои маорифу тандурустӣ ва ҳам таъмиру ободонии роҳҳои дохили маҳаллӣ аҳлонаю дастҷамъона вусъат мебахшанд. аз ҷумла ҷиҳати амалисозии сиёсати иҷтимоӣ ва маорифпарваронии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳибкорон бо дастгирии шарикони рушд иқдом гирифтанд ки таъмири куллии бинои муассисаи таҳсилоти то мактаби рақами 32-ро роҳандозӣ намуда муассисаро бо мизу курсӣ ва дигар таҷҳизоту лавозимоти таълимӣ таъмин намоянд. ҳамзамон бо иқдом ва дастгирии хатмкунандагони солҳои пешини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 деҳа таъмири куллии бинои мактаб идома дошта дару тирезаҳои замонавӣ насб ва синфхонаҳо бо таври муосир навсозӣ мешаванд. дар назди муассисаи таълимӣ бошад майдончаи
замонавии футбол бунёд гардидааст ки дорои ҳама шароитҳои зарурии тамрину бозӣ мебошад. дар партави сиёсати созандаву ободкоронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон хатмкунандагон ё ин ки дастпарварони муассиса тасмим гирифтанд ки мактаби миёнии 53-ро ба як мактаби замонавӣ табдил диҳанд ва имсол аз ҷумла варзишгоҳи муассиса аз тарафи соҳибкорони муваффақ ба таври пуррагӣ таъмир карда шуд. гурӯҳи хатмкунандагон тасмим доранд ки дару тирезаҳои муассисаро пурра нав намуда озмоишгоҳҳои лабораторияҳои физикию химияро бо таҷҳизотҳои замонавӣ ҷиҳозонида муассисаро ба як муассисаи замонавии беҳтарин табдил диҳанд. масъулин ва сокинон иқдом гирифтанд ки намои берунии муассисаро низ навсозӣ намуда онро бо сифати баланд рангу бор намоянд. бо ин мақсад фаъолони деҳот ва устоҳои маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида корҳои таъмиру барқарорсозӣ бо суръат идома доранд. мақсади асосии амалӣ намудани чунин иқдомҳои неку шоиста фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбия барои насли наврас аст ки он аз паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон сарчашма мегирад. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Исфара, ахбор. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон яке аз калонтарин корхонаи истихроҷи ангишти шаҳри Исфара навсозӣ гардида мувофиқи дурнамо ҳаҷми истеҳсоли он 30 баробар афзоиш дода мешавад. дар 6 моҳи соли 2025 ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти шаҳраки шуроби шаҳри Исфара 30 000 тонна ангишт истихроҷ намудааст ва пас аз васлу насби пурраи таҷҳизоти муосир ҳаҷми истеҳсоли ангишт дар он солона ба 1 миллион тонна расонда мешавад. тафсилоти бештар дар гузориши зоҳиршоҳи тағоимурод ва раҷабалии маҳмадалӣ. ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти шаҳри Исфара тӯли 70 сол ин ҷониб фаъолият менамояд. дар ин муддат он таҷҳизоту дастгоҳҳое ки барои истихроҷи ангишт истифода мегардид кӯҳнаю фарсуда шуда буданд. акнун бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба хусус роҳнамоиҳои роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ин корхона дубора барқарор карда мешавад. дар доираи лоиҳа 10 иншооти нави замонавӣ дар ҳудуди ҳамин иншоот бунёду навсозӣ гардида 4 километр нақби зеризаминӣ барқарор карда мешавад ва бо ин ҳаҷми истеҳсоли ангишт дар корхонаи мазкур дар соли 2026 ба 1 миллион тонна расонида мешавад. ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти шаҳраки шуроби шаҳри Исфара 54 гектар заминро дар ихтиёр дорад ки дар он тақрибан 70 миллион тонна захираи ангишт мавҷуд аст. ангишти навъи бур ки талаботаш дар бозори дохилӣ зиёд аст аз зери ана ин талу теппаҳо истихроҷ мешавад. акнун барои истихроҷ ва коркарди ин миқдор ангишт дастгоҳу таҷҳизоти зеризаминӣ ва бинову иншооти рӯизаминии кони ангишти шуроб пурра навсозӣ шуда барои коргарону мутахассисон шароити хуби корӣ таъмин мешавад. фаъолияти доимии корхона барои сокинони шаҳри Исфара, вилояти Суғд ва ҷумҳурӣ аҳамияти калони иҷтимоиву иқтисодӣ дорад. бо анҷоми ин лоиҳа наздики 2000 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин мешаванд. ҳаҷми истеҳсол ки ҳоло иқтидори солонааш ҳудудан 60 000 тонна ангишт мебошад, он дар соли 2026 пас аз пурра барқарор гардидан ба 1 миллион тонна расонида мешавад. моҳи ноябри соли 2024 бо дастгирӣ ва супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон марҳилаи аввали корҳои барқарорсозӣ дар иншоот оғоз гардид. то ин муддат барои вусъати корҳои сохтмонӣ ва васлу насби таҷҳизоти муосир ҷамъият дар ҳамкорӣ бо ширкати чинии пингмей шенмата энерҷи аз масофаи 3,7 километр хати интиқоли барқи 10 киловолта, 5 километр хати алоқаи мобилӣ ва интернет ва оби нӯшокӣ ба иншоот таъмин карда шуда ҳоло дар зиёда аз 10 иншооти хурду калони маишиву хизматрасонӣ корҳои сохтмонӣ бо ҷалби беш аз 600 коргари маҳаллӣ ва хориҷӣ рафта истодааст.
در این 6 ماه انجام دادیم زیاده از 18,000 کوادرات کارهای ساختمانی از نوسازی، یعنی آشخانه، خوابگاه، بیناهای معمولی و این چنین شبانه روز در مرحله ساختمانی 5 سکتور نو برای 600 نفر متخصصان محلی در آینده با کار دائمی تامین شده ساختمان خوابگاه رفته است. در کون انگشت شراب کارهای کندن جنس‌های کوهی و استخراج انگشت پورا در زیر زمین انجام داده می شود. در این قسمت فعالیت نقب هوادهی، چاه‌های عمودی، ماشین بالابرار و نوسازی افق‌ها از انشاءات اساسی برای افزون نمودن حجم استحصالات محسوب می‌یابد. تا امروز با جلب متخصصان بناها از تعمیر کپیتالی برآورده شده دستگاه بالابرار با نوترین تجهیزات و با قوطی‌های بارکش تامین گردید. در نقب‌های هوادهی برای تامین بی‌خطری کارمندان و اجرای با صفت کارهای برقرارسازی تجهیزات لازمه از جمله قبرهای آبرسان و هوادهی اینچنین خط علاقه موبیلی تامین شده کارهای تازه نمودن چاه‌های عمودی از آب و سنگ و شغل کندن جنس‌های کوهی در قسمت‌های باقی مانده ادامه دارد. طبق طلبات‌های تکنیکی بی‌خطری کارکرد در زیر زمین ما همه را جابجا کرده وصل و نصب کردیم که از دو طرف خطهای علاقوی اینترنتی موبیلی و این چنین خط آب با تامینات آب و سیستم ایراسیونی هوادهی علاقه وصل و نصب کرده شده است. ما حاضر در چقوری 400 متر زیاده کار میکنیم. تمام شرایط ها هست. آب، هوایی که اکسیژنی که میکشیم همش خوب است. علاقه تلفنی وضعیت یکدیگر را فهمیده میستیم. رحمت به جناب عالی که برای ما در این کارخانه شرایط خوب برای ما تامین کرده می شود. پس از تعمیر پوره چاه‌های عمودی از نو برقرار کنی افق‌های 990 تا 500 نقب هوادهی شرقی وصل و نصب دستگاه و تجهیزات معاصری وارد شده کارمندان مهندسی و تکنیکی کارخانه می توانند آینده نزدیک با استفاده از تجهیزات پراقتدار معاصر مقدار پیش بینی شده انگشت را استحصال نمایند و سهم خود را در رشد ساحه و تطبیق هدف چهارم استراتژی صنعت کنونی با سرعت گذارند. برای پیشروی کار و تأمین شرایط بود و باش کارمندان و متخصصان تا این وقت در حدود انشاءات بناهای معموری خوابگاه برای 360 نفر، حجره‌های کاری کارمندان برای 300 نفر، بنای مجلسگاه، نقطه اداره کنی استحصالات، بنای کارگاه مکانیکی و دیگر انشاءات یاریرسان تعمیر و نوسازی شده است و کارگران همروزه از شرایط موجوده ثمرناک استفاده می‌برند. تکنولوژیا و تجهیزاتی که وارد انشاءات میشوند استحصال شرکت‌های با نفوذ جهانی میباشند. موافق معلومات تا امروز از جانب سرمایه‌گذاران در حجم 12.6 میلیون دلار ایالات‌های متحده آمریکا تکنیک و تجهیزات زمانوی شخصی و مصالح زیر تکنولوژی وارد گردیده است و این روند باز ادامه دارد. شرکت سرمایه‌گذار پریمیر شنا گروپ تا آخر سال 2026 نقشه دارد که تمامی نقب‌های زیر زمین در 4 افق چقدر 500 متر با پورگی برقرار نماید. زیاده از 4 کیلومتر افق‌های زیر زمین را برای مطابق سازی انشاءات برقرار شونده به طلبات زمان معاصر همزمان در اینجا با جلب 50 ساکن محلی ساختمان زیرایستگاه برقی 110 به 35 کیلوولت، بنای نوی خوابگاه برای 600 نفر، بنای درآمدگاه اساسی کارخانه و دیگر انشاءات مهم ادامه دارد. در عموم این شب و روز در 3 بست نزدیک 300 نفر ساکن محلی در کارهای ساختمانی جلب شدند که با معاش خوب تامینند. انجام مرحله اول کارهای برقرارسازی در این انشاءات ساحه صنعت سال 2026 پیش بینی شده است. پس از انجام کارهای بازسازی و استخراج سالانه انگشت به 1 میلیون تن در مرحله های بعدی کارگاه های نوی استحصالی بنیاد شده از انگشت استحصال دیگر نمود محصولات به راه مانده می شود. ظاهرشوی تقایمراد رجب علی محمد علی، شهر اسفاره، اخبار.
дар ноҳияи шамсиддин шоҳини вилояти хатлон вобаста ба таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ, кам кардани талафот, таъмир ва васлу насби дастгоҳу таҷҳизоти техникӣ, кашидани хати барқ дар деҳаҳои дурдаст, гузаштан ба низоми муосири билингӣ ва доир ба самаранок истифодабарии қувваи барқ тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида истодааст. Тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. вобаста ба татбиқи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, истифодаи мақсадноки имкониятҳои мавҷуда дар самти таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқ дар доираи нақшачорабиниҳои роҳандозишуда ба таври доимӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. намояндагони шабакаҳои барқи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар қатори дигар сокинони мамлакат тағйиру иловаҳои воридшударо ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо мақсади пурзур намудани ҷавобгарии шахсони воқеӣ, мансабдор ва ҳуқуқӣ барои истифодаи ғайриқонунӣ нерӯи барқ таҳия ва қабул гардидааст, ба таври комил ҷонибдорӣ намуда тадбири мазкурро муҳимтарин омили кам кардани талафот ва бо барқи доимӣ таъмин намудани аҳолӣ медонанд. бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти намояндагони шабакаҳои барқ ва кам кардани талафоти нерӯи барқ аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷикгидроэлектромонтаж дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин раванди гузариш ба ҳисобкунакҳои барқии билингӣ як сол инҷониб идома дорад. дар заминаи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат бо маблағгузории Бонки умумии ҷаҳонӣ дар доираи амалисозии лоиҳа шуруъ аз соли 2024 то соли 2026 раванди таъмини 26 деҳаҳои дурдасти ноҳия бо хати барқ ва ивази пурраи сутунпояҳо ва трансформаторҳои кӯҳнаву фарсуда гашта ҷараён дошта ба низоми муосири билингӣ гузаронида мешаванд, ки тибқи таҳлилҳои мутахассисон аз ҳама ҷиҳат дорои бартариятҳои зиёд мебошад. дар тавозуни шабакаҳои барқии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин 4 та зеризгоҳи барқи 35 ба 10 киловолт, 380 километр хати барқи 10 киловолт, 420 километр хати барқи 0.4 киловолт, 138 зеризгоҳи барқи 10 ба 0.4 мавҷуд мебошад. тибқи нақша дар 26 деҳае ки аз он 16 деҳаш тамоман барқ надошт, аз соли 2024 аз ҳисоби маблағгузори Банки умумии ҷаҳонӣ корҳо идома доранд. дар вақти гузаштан ба низоми билингӣ дар ноҳия ҳам сарборӣ кам карда мешавад ва ҳам ғайриқонунӣ истифода бурдани қувваи барқ аз байн меравад. тибқи маълумот дар 6 моҳи соли 2025 аз ҷониби шабакаҳои барқи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин 18 миллиону 384 ҳазору 725 киловаттсоат нерӯи барқ қабул карда шуда, дар ин давра талафоти нерӯи барқ 24.9%-ро ташкил медиҳад ки нисбати ҳамин давраи соли 2024 3% талафот кам шудааст. ҳоло дар ноҳия 7800 муштарӣ ҳамчун истифодабарандагони нерӯи барқ дар қайд мебошанд. баҳри пешгирии ғайриқонунӣ истифодабарии нерӯи барқ ва таъмини раванди фаъолияти дурусту муносиби кормандони шабакаҳои барқ дар заминаи иҷрои тадбирҳои зарурӣ, раванди баровардани ҳисобкунакҳо аз дохили хонаҳои истиқоматӣ ва дар ҷойҳои муайян васлу насби онҳо пурра дар ноҳия амалӣ гардидааст. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, Ахбор. дар 6 моҳи соли 2025 39 лоиҳа ва барномаҳои нав дар шабакаҳои телевизионӣ рӯи кор омад. барномаҳои мазкур тавассути телевизионҳои Тоҷикистон, Сафина, Баҳористон, Сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, Синамо ва Душанбе роҳандозӣ гардид. дар ин бора раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. барномаву лоиҳаҳои мазкур бо назардошти талабот ва завқи тамошобинон таҳия шуда, дар онҳо мавзӯъҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа инъикос мешавад. ҳамзамон дар ин давра сабти филмҳои мустанад аз мавзӯъҳои таърихии ҷумҳурӣ шурӯъ шуд ки намоиши онҳо тариқи телевизионҳои давлатӣ оғоз гардидааст. дар давраи ҳисоботӣ инчунин 23 номгӯи бахшу барномаҳои нав дар шабакаҳои радиоӣ рӯи кор омад ки онҳо фарогири мавзӯъҳои мухталифи бахшу соҳаҳои гуногун мебошанд. дар ин марҳила ба масъалаи баланд бардоштани сифати барномаҳо, беҳтар намудани имкониятҳои техникии шабакаҳои телевизионӣ ва фароҳам сохтани шароити мусоиди корӣ барои кормандон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. дар доираи амалӣ гардидани барномаи давлатии рушди телевизион ва радио дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ва мутобиқ гардонидани фаъолияти шабакаҳои давлатии телевизион ва радио ба талаботи замони муосир, як қатор дастгоҳу таҷҳизоти муосир ба шабакаҳо дастрас карда шуд ки ин тадбир ба беҳтар шудани сифати барномаҳо мусоидат менамояд.
бояд гуфт ки муҷаҳҳаз гардонидани шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ бо таҷҳизоти муосир яке аз ҳадафҳои муҳими барномаи давлатии рушди телевизион ва радио мебошад ки давоми 6 моҳи соли 2025 дар ин самт кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. тавре қаблан иттилоъ дода будем то имрӯз экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё дар давоми 45 рӯз зиёда аз 8000 километрро тай карда аз шаҳрҳои бузурги Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва аз Ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳрҳои Исфара, Хуҷанд, Истаравшан, Шаҳристон ва Панҷакент гузашта ниҳоят ба шаҳри Душанбе расид. Қамариддин Ҳусейнзода гузориш медиҳад. ҳайати экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё бо маросими тантанавии истиқбол дар маҳаллаи Чорбоғ вориди пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе гардид. Меҳмон дар маҳаллаи Чорбоғ бо расму оинҳои хосси тоҷикона бо нону ширинӣ ва қироати шеърҳои тараннумгари Дӯстии халқҳо аз ҷониби намояндагон ва роҳбарияти Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе истиқбол гирифта шуд. Таъкид гардид ки ин сафар на танҳо як рӯйдоди фарҳангӣ, балки як қадами муҳим дар роҳи густариши ҳамкориҳои минтақавӣ мебошад. То имрӯз экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё дар давоми 45 рӯз зиёда аз 8000 километрро тай карда аз шаҳрҳои бузурги Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳрҳои Исфара, Хуҷанд, Истаравшан, Шаҳристон ва Панҷакент гузашта ниҳоят ба Душанбе расид. дар асоси қарори раис шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ аллакай нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе барои дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор намудани форуми байналмилалии иқтисодии Осиёи марказӣ дар шаҳри Душанбе ва хотима бахшидани экспедитсияи сафар ба қабли Авроосиё ба тасвиб расид. аз ҷониби сохторҳои дахлдори шаҳрдорӣ аллакай тамоми тадбирҳои дахлдор роҳандозӣ гардидааст. экспедитсияи мазкур бо ташаббуси ташкилоти мустақили ғайритиҷоратии маркази байналмилалии ҳамгироҳии минтақавӣ бо мақсади муаррифии мероси фарҳангии ғании минтақа, таҳкими риштаҳои дӯстӣ, рушди ҳамкориҳои минтақавӣ, омӯзиши таърихи Авроосиё ва рушди соҳаи сайёҳии минтақа ташкил шудааст. Я уверена, что самый красивый город впереди – это город Душанбе, потому что мы к нему стремились все 50 с лишним дней нашей экспедиции. Наконец-то мы на финальной точке. В Таджикистане нас встречают грандиознее и масштабнее, чем где бы то ни было вообще. Это самые всегда громкие, самые шумные, самые по количеству людей масштабные встречи, самые большие столы. Очень и очень гостеприимный народ. Прям чувствуешь, что тебя здесь реально ждут и рады. яке аз рӯйдодҳои муҳим ин сафар баргузории нахустин форуми байналмилалии иқтисодии Осиёи марказӣ мебошад ки 22 июли соли равон дар шаҳри Душанбе дар ҷанбасти экспедитсия доир хоҳад шуд. дар доираи ин барнома ҳайати экспедитсия то 26 июл аз Душанбе, Данғара, Кӯлоб, Бохтар, Норак ва Панҷ дидан хоҳанд кард. ҳадафи асосии экспедитсия аз ҷумла барқарорсозии робитаҳои дӯстӣ байни шаҳрҳои 5 давлат ва муаррифии алоқаҳои бародаршаҳрӣ мебошад ки барои рушди ҳамкориҳои судманди минтақавӣ замина мегузорад. ҳар як нақлиёти экспедитсия паёме аз шаҳри ба шаҳри дигар мебарад ки ин рамзи ваҳдати минтақаро таҷассум мекунад. истиқлол волотарин ва пурарзиштарин дастоварди давлату миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. маҳз истиқлолият ва тинҷиву осудагӣ буд ки сокинони ватандӯсту меҳнаткарини шаҳри Бохтар дар тӯли ин солҳо ба дастовардҳои зиёд ноил гардиданд. шарҳи бештар дар таҳияи Маҳмараҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. таъмини сулҳу субот ва пойдории тинҷиву оромии Тоҷикистони азизи мо натиҷаи ҷонфидою заҳматҳои бебаҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. 33 сол мешавад ки сокинони мамлакат зери роҳбарии пешвои муаззами миллат дар фазои сулҳу ваҳдати комил зери парчами парафшони ватан дар ҳимояи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо шукргузорӣ аз давлату давлатдории миллӣ кору зиндагӣ доранд. шаҳри Бохтар низ дар тӯли ин солҳо ободу назаррабо гардидааст. 33 соли соҳибистиқлолӣ барои мардуми шарафманди ҷумҳурии Тоҷикистон давраи бунёдкориву созандагӣ унвон мегардад.
дар ин радиф шаҳри бохтар низ бо қомат афрохтани бинову иншоотҳои таъиноташон гуногун боғу гулгаштҳои фарҳангиву фароғатӣ симои худро ба куллӣ тағйир додааст. Бахшида ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, корҳои ободкориву созандагӣ бо мароми хос идома дорад. сокинон ин ҳама ободкориҳоро самараи тинҷиву осудагӣ ва заҳматҳои шоёни сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон медонанд. макони баргузории чорабиниҳои оммавии фарҳангӣ ва ҳам мусоид барои сайру гашт ва фароғати сокинону меҳмонон. ин ҷо шаҳри бохтар аст, дорои фазои ором, суҳбаткардаҳои барҳаво дар иҳотаи гулу дарахтони роҳафзо, дар маҷмӯъ дорои тамоми шароити зарурӣ барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонони шаҳр. имрӯзҳо мардуми шарафманди шаҳри бохтар низ аз як гиребон барои таъмини сулҳу субот ваҳдати миллӣ сар бароварданд ва кӯшиш намуда истоданд ки ин ваҳдати миллӣ, тинҷую оромӣ боз ҳам дар ҳудуди мамлакат ҳамон танинандоз бошад. ба маҳз самараи ваҳдати миллӣ истиқлолияти давлатӣ аст ки имрӯз мардуми шарафманди шаҳри бохтар дар фазои сулҳу субот, дар фазои тинҷую оромӣ зиндагонӣ ва умр ба сар бурда истоданд. маҳз бо шарофати истиқлоли комили давлатӣ давоми якчанд соли охир анҷоми корҳои созандагӣ ва бунёди чандин иншооти гуногун таъинот дар шаҳри бохтари вилояти хатлон дар самти ҳалли масъалаҳои иҷтимоию истеҳсолӣ, хизматрасонӣ ва дар маҷмӯъ баҳри беҳдошти сатҳи рӯзгори сокинон мусоидат намуда истодааст. имрӯзҳо бо сохта ба истифода додани боғу гулгаштҳо, марказҳои хизматрасонӣ ва фароҳам сохтани истироҳат барои сокинону меҳмонон имкониятҳои хуб фароҳам оварда шудааст. ҳар нафаре ба кӯчаҳо ва маконҳои истироҳатии шаҳр ба сайру гашт мебарояд, аз бӯи муаттари гулҳои рангоранги диққатҷалбкунанда ва ҷилои илҳомбахши сабзазори он ба худ ғизои маънавӣ мегирад. ибтикороти нав ба нав баҳри ободонии кӯчаву хиёбон ва шаҳраку маҳаллаҳо дар маркази вилояти хатлон, шаҳри бохтар бо нерӯи тоза ва азми қавӣ идома дорад. дар баробари корҳои ободонӣ дар шаҳри бохтар ҷиҳати ҷавобгӯ намудани меъёрҳои муосир ва шароит фароҳам сохтан баҳри сокинон имкониятҳо фароҳам оварда шуда истодааст ки сокинон ин ҳама ободию озодиро баракати ваҳдату истиқлолият дониста, натиҷаи ин пешравиҳоро дар хизматҳои шабонарӯзии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ менамоянд. аз ҷониби маркази ҷумҳуриявӣ ташаккули тарзи ҳаёти солим дар боғи кӯруши кабири шаҳри душанбе вобаста ба баландбардоштани сатҳи маърифати тиббии аҳолӣ аксияи ғизои солим баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. мутахассисони маркази ҷумҳуриявии ташаккули тарзи ҳаёти солим бо пешниҳод кардани варақаҳои иттилоотӣ дар бораи ғизои солим, бемориҳои гуногун ва роҳҳои пешгирии он бо сокинони шаҳри душанбе корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарониданд. таъкид гардид ки истеъмоли тамоми серғизо ва аз ҷиҳати экологии тоза боиси хуб рушд ёфтани ҷисми инсон гардида, дар баробари ин ҳолати фикрониро низ беҳтар менамояд. ин аст ки ҳамеша мутахассисони соҳаи тиб риоя кардани онро дар давраҳои гуногуни умр, махсусан дар айёми мактабхонӣ хеле муҳим меҳисобанд. имрӯз фасли гармо ҳаст, аксарияти ҷавонон, аксарияти кӯдакҳо бештар ба гирифтории бемории дарунравӣ мешаванд. яъне ки аз амон обҳои таштаршикану аз дигар обҳое ки масалан ҷиҳати талаботи санитарӣ вобастагӣ надорад, яъне ки ба талаботи санитарӣ ҷавобгӯ намебошад. аз ҷониби марказҳои ташаккули тарзи ҳаёти солим дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ мешавад ки дар ин фасли гармо бештар аз обҳои тоза нӯшанд, яъне ки аз обҳое ки ҷӯшонида шудааст ба хотири пешгирии дарунравӣ дар байни кӯдакон истифода баранд. бояд зикр намуд ки бо мақсади таъмини солимии аҳолӣ ва пешгирии ҳама гуна бемориҳои сироятӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор барномаҳои давлатӣ ва стратегияҳо қабул гардидааст. мақсади асосии чорабинии мазкур низ ба роҳ мондани тарзи ҳаёти солим ва дур будан аз ҳар гуна бемориҳо мебошад. мақсади асосии мо баланд бардоштани маърифати тиббии шаҳрвандон мебошад. дар ҳақиқат саломатӣ неъмате ҳаст ки агар инсон онро аз даст диҳад, зиндагӣ барои ӯ тира мегардад. бубинед ки роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солимии миллатро боигарии давлат унвон кардаанд. агар миллат солим бошад, дар тамоми соҳаҳо ба пешрафту дастовардҳо ноил мегардад. агар солим набошад, ҳеҷ сатҳу соҳае пеш нахоҳад рафт.
ба ҳамин хотир ҳар як инсон бояд саломатии худ ки гавҳараки қиматтарин ба ҳисоб меравад ҳифз ва ҳимоя намояд. тарзи нодурусти зиндагӣ ва камҳаракатӣ дар аксар кишварҳои ҷаҳон сабаби зиёд шудани ҳолатҳои гирифторӣ ба бемориҳои дилу рагҳои хунгарди инсонҳо гардидааст ки мутаассифона Тоҷикистон низ аз ин ҳисоб истисно нест, мегӯянд мутахассисон. барои гирифтор нашудан ба бемориҳои гуногун ғизои солим ва тарзи ҳаёти солим ниҳоят муҳим мебошад. дар шаҳри бохтар бо мақсади пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ дар ҷойҳои серодам корҳои таблиғотӣ гузаронида шуд. мақсад аз роҳандозии ин тадбир пешгирӣ аз ҳар гуна бемориҳои мавсимиву сироятӣ мебошад. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. ташаккули тарзи ҳаёти солим ва муносибати масъулиятнок нисбат ба саломатӣ ба сатҳи маърифату маданияти ҳар як шахс вобаста аст. бинобар ин солим будан бояд талаботи ботинии ҳар як инсон бошад. дар шаҳри бохтар бо ташаббуси риёсати тандурустӣ дар вилояти хатлон ва зерсохторҳои он дар ҷойҳои серодам корҳои таблиғотӣ оиди бемориҳои сироятӣ ва ғайри сироятӣ, пешгирӣ аз паёмадҳои нохуши баландшавии ҳарорати ҳаво гузаронида шуд. дар ҳамаи боғҳои истироҳатӣ на фақат дар шаҳри бохтар балки дар ҳамаи шаҳру ноҳияи вилояти хатлон бояд мо чорабиниҳо оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ ва ғайри сироятӣ ва инчунин баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии аҳолии оиди санитарӣ ва тиббӣ корҳоро анҷом диҳем. дар қатори кормандони соҳа ҳамчунин волонтёрон низ буклетҳоро ки дар он тарзи пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ва ғайри сироятӣ дастур медиҳад ба сокинон тақсим намуданд. нигаронкунандаи масоили имрӯз истифодаи васеъи хӯрокҳои тезтайёр ва дучор гаштан ба бемории фарбеҳӣ ба шумор меравад. саломатӣ асоси некоаҳволии инсоният, шахс, оила ва ҷамъият ба шумор меравад. ҳамин аст ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста иброз медоранд ки солимии ҷомеа боигарии давлат аст. хулас дар шароити имрӯз гармиҳои бесобиқа ба мушоҳида мерасад. беҳтарин муносибат ин истифодаи хӯрокҳое мебошад ки аз маҳсулоти табиӣ тайёр мегардад. аз нӯшокиҳо оби ҷӯшонидашуда ва нушобаҳое ки аз меваҷот омода мешавад ба манфиати саломатӣ дониста мешавад. дар соҳилҳои Индонезия киштии мусофирбар оташ гирифт ки боиси марги як нафар ва бенишон шудани 20 каси дигар гардид. давоми 5 рӯз мешавад ки дар Кореяи Ҷанубӣ боришоти шадид қатъ намегардад. бар асари офати табиӣ 14 нафар ба ҳалокат расида, 12 каси дигар бедарак шудааст. шаҳрӣ ва дигар хабарҳо аз хориҷи мамлакат. давоми 5 рӯз мешавад ки дар Кореяи Ҷанубӣ боришоти шадид қатъ намегардад. бар асари офати табиӣ 14 нафар ба ҳалокат расида, 12 каси дигар бедарак шудаанд. ҳавошиносон иброз медоранд ки давоми як шабона рӯзи охир дар музофотҳои қисми шимолу ғарбии кишвари мазкур меъёри боришоти як моҳа ба қайд гирифта шудааст. ҳолати пешомада боиси паромадани ярч ва обхезӣ гардид. дар пайи боришот садҳо бинои истиқоматию маъмурӣ зери об монданд. вобаста ба ин дар чанд музофоти кишвар ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. кормандони хадамоти дахлдор аз минтақаҳои зери хатари обхезӣ қарор дошта сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. туғёни об роҳу пулҳои нақлиётгардро хароб карда, хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям намуд. ҳамчунин дар пайи номусоидии вазъи ҳаво фаъолияти муассисаҳои таълимии миёна ва бохчаҳои кӯдакона қатъ карда шудааст. бархе аз минтақаҳои қисми шимолии кишвари мазкур ба дарё табдил ёфта, ҳаракати ҳамагуна нақлиёт дар роҳҳо ғайриимкон гардидааст. дар робита ба ин аз сокинон дархост карда шудааст ки аз истифодаи нақлиёти шахсӣ худдорӣ намоянд. барои бартараф намудани оқибатҳои боришоту обхезӣ кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. дар минтақаҳои қисми ҷанубу шарқии Фаронса сӯхтори ҷангал ба амал омад. алангаи оташ ба шаҳри Мартигес наздик мешавад. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор 150 нафарро ба ҷойҳои бехавф кӯчониданд. сӯхтор наздики 250 гектар масоҳати ҷангалро нобуд карда, хато интиқоли нерӯи барқро корношоям намудааст. ба вусъат ёфтани сӯхтори беш аз ор гармии ҳаво ва вазиши шамол боис мегардад. барои хомӯш кардани сӯхтор 1000 нафар корманди хадамоти оташнишонӣ бо техникаи махсус ҷалб карда шуданд.
дар шаҳри дюсселдорфи ҷумҳурии федеративии олмон бар асари таркиши маводи пиротехникӣ 19 нафар захмӣ шуданд. Захмиён аз тарафи кормандони хадамоти дахлдор ба беморхона интиқол дода шуданд ки табибон вазъи саломатии 5 тан аз маҷрӯҳонро вазин арзёбӣ мекунанд. ҳодиса дар як ярмаркае ки дар он нафарони зиёд қарор доштанд рух дод. тибқи маълумоти пешакӣ маводи пиротехникӣ ба самти нодуруст парвоз карда дар миёни издиҳоми тамошобинон таркидааст. дар соҳилҳои индонезия киштии мусофирбар оташ гирифт ки боиси марги 1 нафар ва бенишон шудани 20 каси дигар гардид. ба гуфтаи кормандони хадамоти дахлдор бештари мусофирон аз тарс худро ба об партофтанд. кормандони хадамоти дахлдор 150 мусофирро наҷот доданд. ҳангоми ҳодиса дар дохили киштӣ 280 нафар қарор доштанд. барои хомӯш намудани сӯхтор кормандони хадамоти оташнишонӣ соатҳо фаъолият карданд. сабабҳои сар задани сӯхтор дар киштии мусофирбар муайян нест. дар қисми шимолии ветнам киштии сайёҳӣ ғарқ шуд. дар натиҷа 38 нафар ба ҳалокат расида, 5 каси дигар бенишон гардиданд. ба маълумоти расонаҳои хабарӣ киштӣ дар натиҷаи ба амал омадани раъду барқ ва тӯфон чапа шуда ғарқ шудааст. ҳангоми ҳодиса дар дохили киштӣ 53 нафар аз ҷумла 48 сайёҳ ва 5 ҳайати сарнишин қарор доштанд. дар маҳалли ҳодиса корҳои ҷустуҷӯӣ идома доранд, аммо номусоиди вазъи ҳаво ба кори наҷотдиҳандагон мушкилӣ пеш овардааст. дар минтақаҳои гуногуни Канада беш аз 560 сӯхтори ҷангал ба қайд гирифта шуд. сӯхтор 6000 гектар ҳудуди беш аз 1000-ро фаро гирифтааст. ҳолати мураккаб дар минтақаҳои қисми марказии кишвар мушоҳида карда мешавад. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор 30 000 нафарро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. ҳамчунин паҳн гардидани дуди ғализи